Chevrolet Aveo соли барориш 2007. Мошин вагонни дӯстон, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, мана мултирол, рӯлош лифт. Ҳай, пробегашам мефаҳмем ҳозир. Мана ҳолати салони мошин. Ако пробегаш ча? Мегӯ. Мана ҳолати салони қафои мошин. Аз бинем пробегашам мегӯем дӯстон. 379 ҳазор километр пробег. Мотор 1.5, 16 клапана дӯстон. Сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4? Гази Евро 4. Расход чандта? 7 литр бензин. Расходаш 7 литр бензин киди 7 километр мегардад дӯстон. Газ киди чандта? Газ номаълум гуфтасян. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 53 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 89 99. Chevrolet Aveo соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад, европейка дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. На, абу пробегиша нишон метӣ, на? Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег. Ҳай пробегиша мефаҳмем ҳозир. Калиташ набуд наст ко? Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳозир пробегишам мефаҳмем дӯстон чанд. 157 ҳазор километр пробег. Мошин кам гаштиг дӯстон. Мотор 1.2, 8 клапана дӯстон. Сӯзишвориш газ, бензин. Бензин, а? Фақат бензин будааст. Расход чандта? Расходаш 5 литр дӯстон. Моторош экономичный. Ин ҳолати мотори мошин. Дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 89 99. Opel Vectra соли барориш 96. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 488 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 797 37 83. Hyundai IC соли барориш 2009. Мошин вагон дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафошва боз се патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник. Инҷанда ҷоҳои телефон ба қӯш мешудагиҳош, авксош ҳаст дӯстон. Ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, CD-плеер дорад, мултирол, ролош лифт, пробегаш 153 ҳазор километр пробег. Боз инҷа мониторам дорад. Сиденьяш кожаный мебошад, чорни кожа дӯстон. Ин ҳолати салонаш. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр дар як ҳолати хуб. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин дӯстон. Расходаш 7 литр, 8 литр ва 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 866 01 02. Дево Эсперо соли барориш 96. Ман ин навди берунаи мошин. Ин ҳуҷҷатош боз 10 моҳи дигар аст. Мана дӯстон, моҳи сентябр анда гузаштагӣ то моҳи сентябри соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз қафош ба задни камераам доштааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот диҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳошам электроника. Коробкаш механик. Ман инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 298 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, аҳволи сиденьяҳо рӯйкашҳо кашидагӣ дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газ ки 100 километр мегардад. Мисолчан, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 20 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 05 97. BMW X5 соли барориш 2003. Ман ин намуди берунаи мошин. Мана ҳуҷҷатош то моҳи апреле дӯстон, то моҳи апрели соли 2022. Ҳам санҷи техника, ҳам оинаҳои сиёҳшиша. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин оиначаҳои пеш электроника, коробкаш чӣ хеле ки дида истодаед, автомат дӯстон. Ва инҷа центр замок дорад. Ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, боз ва инҷа радио FM, CD-плеер дорад. Пробег 470 ҳазор километр пробег. Мултирол, ролош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин. Сиденьяҳошам лифт дӯстон. Ҳа, мошин истодагӣ гуфтасия. Ҳай, ман ин ҳолати салони қафои мошин мана дӯстон. Мотор 3, сӯзишвориш дизел. Расходаш 8 литр ва тақрибан 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 631 63 63.